ин навраси тоҷик аз ду даст маҳрум аст, вале мисли дигарон дар корҳои хона бо волидон кӯмак мерасонад. хонаводааш талош мекунанд, то ӯ муҳтоҷи ёрии дигарон набошад ва бештари корҳоро худаш анҷом бидиҳад. вақте ки набошам вақте хар маҷбур мешавем мекунем, накунем дигар намешавад. юсуфҷон ҳам мехоҳад корҳояшро мустақилона иҷро кунад, ҳарчанд аз ӯҳдаи онҳо на ҳамеша ба осонӣ мебарояд. Шопушида мисол ягон ҷошаке наметона худиш пушида баъд мега миём ёрдамаш мекунем. ман худам мисол кӯшиш мекунам ки худаш ёд бигирад. бисёртар фармонш метавонам ки мақсад худ ки ёд бигир. мисол як рӯз ҳастем нестем ёд бигира худаш. ин навраз кӯшиш мекунад аз ҳамсолонаш ақиб намонад ва дар омӯзишу дарсҳои мактаб иштирок кунад. танҳо дар навиштан аз ҳамсинфояш фарқ дорад. дар ҳама дарсҳои Юсуфҷон фаъол аст. ҳамаи омӯзгорон аз ӯ розӣ ҳастанд. фанҳои забони рустӣ ва англисиро бисёр дӯст медорад. Юсуфҷон ба пои худ менависад ва нисбат ба дигар ҳамсинфонаш боз фикр мекунам ки ҳисни хати зебо дорад. волидони ин навраз дар ҷое кор намекунанд. зиндагиро аз ҳисоби муҳоҷирати меҳнатӣ пеш мебаранд. ӯ ки маъюби гурӯҳи дуюм аст, ба қавли наздиконаш ҳамагӣ 283 сомонӣ нафақаи маъюбӣ мегирад ва аз дигар имтиёзҳо бархурдор нест. сатҳи омӯзишу таълими мактаби маҳалла талаботи ӯро қонеъ намекунад. мехоҳад дар ягон литсей ё мактаби пешрафта таҳсил кунад, вале талошҳои ба такрори наздикон барои бароварда сохтани ин орзуи Юсуфҷон бенатиҷа боқӣ мондааст. рафтем аз ҷо муроҷиат кардем, мисол гимназия рафтем тем мақсад амира қабул кунем. мисол барои ба савод шиданаш хеле қабул накардам, там аҳволи зиёдае, мисол ҷо нестае. бо ин вуҷуд Юсуфҷон ба ояндаи беҳтари худ бовар дорад. мехоҳад дар оянда тарҷумони забони англисӣ шавад. My brother is mechanical, my father is a doctor and my mother is a doctor too.